ҳамада салом алейкум бародаро, хуш омадем ба канали ма. Бо шумо ҳастам ма. Маънашам фаҳмидӣ? Намешава, о наза сартаса. Ва имрӯз гап мезанем дар бораи як чанд хабарҳои ма фикр мекунам ки муҳимтарак ҳастанд, чем аз оне ки дар бораи ягон чизҳои страшни гап мезанем. Барои чӣ хотир ма муҳимтар гуфтам ки ин корҳо худчонам страшня яхелеш. Мисол чӣ хел страшни нестай хабаре ки дар интернет кор мекунӣ, баъдан маълум мешавад ки барои он хотире ки тара кор да бигиранд, ту бояд суратҳои голи тароӣ кунӣ. Чӣ? Ки суми шуморо метавонанд бидизданд, яъне ки шуморо суратҳои голитонро бо наворот бигиранд, шантаж кунанд. Дар бораи парвозҳои доимии Россия ва Тоҷикистон, ай хотире ки бештари халқи мо муҳоҷират Россия мераванд, дар бораи гап мезанем ки оё кай ҳуй мешавад, кай план доранд туда-суда исуша, ва дар бораи хизмати ҳарбӣ, яъне ки ин чизҳое ҳастае ки ҳамада муҳимае фаҳмиданаш. Ва як эълони фаврии дига бародарам мера фаромӯш накунем. Бисёр дар Telegram ва дар Instagram дар бораи блогерӣ савол мепурсанд мара, ба ҳамон хотире ки як гапа, мисол ма як одам ози мегум дар Instagram ҷавоб метам, ҳамон одама мефаҳмонам як чиза, бо як каси дига мепурса, бо ҳамон савола, бо придётся ки бо одама бо отдельный савол буде, бо як каси дига мепурса, бо ҳамон саволам хеле ма як хулосаи да омадам ки как не как ма блогерам ку мешавад ки ҳамин корро ма обши ҳамада бугум, як бор бугум ва ягон одаме ки наида боша ссилкара гирим роӣ кунам шаву осонтар шава, ҳамада осон меша, ҳам шумо да осон. Ба ҳамин хотир ма да як хулосаи омадам ки описание ҳамин видео дроен канали Шарипов лайфи мара ссилкаш ҳастай. Охирон видеои ҳамон да дроен бана ҳамон канала ози ссилкаш дар подсказка ҳам болои видео киҷида меброя. Бидроен охирон видеои ҳамон да саволотон нависен. Вообще чӣ саволи дорен? Чӣ блогерияю чӣ, короче любой савол. Бидроен ҳамҷа нависен, чем дар Instagram отдельный ҳар як одам чӣ кардан, ҳамуҷа ман саволотона мехонам, видео мекунам, блогерӣ бошад, дар бораи блогерӣ чизе ки боша ҳамаша подробно видео хати хеле осонтар мешава, ман фикр мекунам. Ягон одам ки пурсид, ман метавонам ссилкаро роӣ кунам ша. Ва бародаро пешаи видеоро давом додан, ссилкае ки дар комментарияи видео закриб бичидаги барои шумо имконият мета ки гузашта регистратсия кунед ва дар хили сайт бинед ки ба наздикӣ бои кияй, ҷангои кияй, бозиёи кияй ва дар ҷанговари дӯстдоштаихтон сум кор кунед. Ба ссилка медуроем регистратсия мекунед ва фаромӯш накунед бародаро ки дар вақти полни регистратсия кардан ба промокоди канал метавонед бонус ба даст биёрен то 6500 рубла. Ҳам ссилка, ҳам промокод дар комментария, якум комментарияда закрепи чидаги. Давом шуд тамошо ку роҳат. Вақтои охир дар бораи сайти объявление, яъне ки сомонтиҷӣ микрофон задам жалб мешавад аз тарафи истифодабарандагон ва Азия Плюс связ мекунад бо руководствои худи сайт ва мепурсад ки чӣ намуд ӯҳо зидди мошенникон мубориза кардаистанд ва чунин хабара апубликоват мекунад сайт. Яъне ки як истифодабари сайт Маҳина Маҳмадаминова дар Facebook менависад ки дар сайт краватча ба фурӯш мемонад ва дар натиҷа мошеннико ай-картаи ӯ ҳамаи сумша снимат мекунанд. Чӣ хеле интересно, кравата фурӯхтанӣ мондаи, не ки ба ҷои он хотире ки барои кравататра сум тиян кравата бигиранд, не ки сумота мегиранд. Ноира фаҳмидан дар кораи чӣ хел шидаги чӣ хел мешавад, штобе ки дар ҳамин кор нағалтӣ. Вай духтар мега ки 15 январ дар сайт краватча ба фурӯш мегузора, як бача аз клуб алоқа меброя ва мега ки ба хотири он ки ӯ худаш дар клубай услугаи доставка заказ кардагиай ва услугау ҳами товара через сайт оплатит кардагиай. Хеле замона тараққиёт пешрафтагиай ку ҳама чира мешавад дистансиона через сайт анҷом будӣ, аз ҷумла дуздирам ки ҳозир дар ҳамиҷа ҳамин кор рух додагиай. Яъне ки ин духтарда ссилка роӣ мекуна ҳамун харидор, чӣ хеле ки мега ма оплатара через сайт кардагиам, духтарда ссилка роӣ мекуна ва духтара мега ки ба ҳамун ссилка мегзарӣ, сумта мегирӣ. Ва духтар вақте ки ссилкара мекушоя, дар ссилка махсус полиҳое ҳастае ки мисол даниёи картата бояд ки ворид кунӣ. Мо дар ин бора гап мезанем ози дертар ки чӣ гуна ту бояд вақте ки ҳамин хел ҳолат шид чӣ даниёта бояд ворид кунӣ, кадомаша бояд ворид накунӣ. Оз дар ин бора гап мезанем. Яъне ки духтар да ссилка меоя, ссилкара мекушоя, махсус полиҳое ҳастае ки бояд даниёи картара ворид кунӣ. Духтар ҳамун полиҳоро покиза пур мекунад даниёи карташа. Ай банк сообщениеш меояд ки дар баланси шумо 1000 сомон гузашт. Як чанд сония пас нигоҳ мекунад ки баланси карташ ҳичи надора, наоборот шида. Яъне ки чӣ кор кардан накора бародаро, як чира фаромӯш накунед шумо. Барои он хотире ки да шумо карта ма дастам боша, барои он хотире ки да шумо сум гузаронанд, ма дар ҷоз ян қопча карта дорум, ма ҳамаша намекушам, барои он хотир реклама нашава, ма имина вайжа Сбербанкша мекушам. Барои он хотире ки да шумо сум гузаронанд, шумо да фақат ина ҳамин рақамҳо дар корае ки бутием, ин ҳамин рақамҳои болоя дидем,
инами рақамо дар кораи тамом. Рақамои тай дасти ма, рақамои даринаи пушт будагӣ, и пушто оз мамаша қабдагин, и пушто дар кор нестай шумо да доданда. Фаҳмидем бародаро? Яъне ки инами рақамои ки ҳастай 4-та, 8-та, 16-та, инами рақаморо шумо бояд битиен любой одамда барои перевод кардан дар картаи шумо. Вақте ки шумо рақамое ки ман пинҳон кардам, яъне ки CVV коди пушти картаи 3 рақамай ва датаи картара кай гирифтагӣ, срокои карта дар рӯи картай, агар ки шумо и даниёра нишон доден, одаме ки ҳами даниёра дора метавонад ки полни доступ дошта бошад руни картаи шумо ва наоборот кунад, шумо да сум напартиё, ай шумо сум бигирад. Яъне ки любой намуд транзаксия, любой намуд коре карден ки дар вақти дар рафти ҳамин кор шумора ҳамун одам мепурса ки мара серақамай пушти картата бугӯ, ё ин ки датаи сроки картара кай гирифтагӣ, агар ҳамин хел гапоро гуфтак, шумо метавонед ки рост ӯ одама чорни списка кунед барои он хотире ки ӯ мошенника, ё ин ки метавонед ки просто масхараш кунед, ба ҷои мисол пушти картаи шумода агар рақами 540 боша, шумо метавонед 960 бигенша, просто издеваться кунед, мазоқш кунед, вақтш сарф мешава, видео кунед, ҳамаи корро мадарои кунед. Кстати, идея, ссылкаи телеграм канали ма дар описанияи видео ҳаст, метавонед бикунед, хеле мадарои кунед. Шумо мешавед қаҳрамони зидди мошеннико. яъне ки и духтарана ҳами даниёра мезана, аз карташ мегиранд. Барои ҳамин хел кор накунем бародарам. Фақат як ҳолат ҳастае ки дар интернет шумо маҷбурен ки и даниёе ки гуфтам ки вақте ки як одама метен ки одам ба шумо мега ки да шумо сум бигзаронам, мисол ман шуморо мегӯм ки ман да шумо сум мегзаронам, шумо фақат анами 16 рақамаи руша мегин тамом. Ана не ки ҳастае ҳолатое ки шумо дар ягон сайти интернетӣ, мисол AliExpress да ёки ягон сайти дига да мехоҳен чӣ кунен, покупка кунен, шумо маҷбур мешавед ки и даниёро бизанем. Барои чӣ хотире ки чӣ хеле гуфтем ку барое ки вориди карта сум шава, картаи ҳамун рақамои 16-таи руш дар кораи тамом. А барои он хотире ки аз карта бигирӣ, энаи остальниёш дар кораи. Вақте ки шумо аз сайт покупка мекунен, сайтҳои официални мисол eBay ё AliExpress, ана баъд и даниёшо ворид мекунем, барое ки дар оҷа шумо розигӣ метиҳед ки аз картатон бигира сайт. Ва ихе сайт ба монанди AliExpress қадар сайти гиганд, ӯ ҳеҷ вақт аз шумо дуздӣ намекунад. Ва гап мезанем мози бародаро дар бораи оне ки чӣ хел духтарро фреб мекунанд, то ки суратҳои голиёшона партоянд ба монанди типа вора ҷои кор метаҳанд. Ҷои кор бас ба эвази сурати голи типа? Не, ҳамаш дига хеле. яъне ки менависанд дар сайти Азия Плюс: салом, мо духтаро аз сайти сомонтиҷӣ кор ёфтем ки дар уҷа ойликаш навишта шудагиай аз 6000 то 22000 сомонӣ. зура интересно. Ва мо алоқа баромадем бо и одамо ва ӯ гуфтанд ки мода дар корае ки шумо полни қаттонқатти суратҳои лӯштона роӣ кунед бе либос. ва ӯ гуфтиянд ки ӯ европеецанд, зарубежни одамо дига миллатанд, хай фикр кунӣ, хай барои ӯ и кори реалняй, не ки иша фикр намекунӣ ки барои шумо и кори вообще туғри намегирифтагие ки сурати лӯшта ба як кас роӣ кунӣ. Ва и духтаро мегӯянд ки вақте ки мо ба англисӣ гап задем, ӯ ҳатто салом гуфта натонистанд мода ва ҳатто ба русиям соз гап зада наметонистанд, меган духтаро. Ва чӣ хеле ки ҳамин духтаро хичон меган баъдан бо мо одамо аз Тоҷикистон алоқа баромаданд ва дили моро пур карданд ки и ягон мошенничество неста, и ҳамаи ростай. Ва аз ҳама да интереснигиш чие ки духтаро яъне ки мепурсанд ки оё ҳамин ростай, фреб нестай, оё мо суратҳои личмона роӣ кунем ё ин ки не. яъне ки вада интересно он нестае ки одамо типа да инҷа мошенниканд, типа мошенник нестанд, ё ин ки зарплаташон туда-сюда не. Ман да инҷа интересное ки саволи духтарро бинед. Мы хотели узнать ваше мнение, поверить и отправить фотографии или нет? Духтаро савол метавонанд ки оё и кор роста ё ин ки не, оё суратҳомонро роӣ кунем. То есть заиҷа вопрос возникад мекунад ки агар ки рост мебуданд, то есть шумо роӣ мекардед? Да 6000 сомонӣ моҳшда ойлик қати сурати голитон роӣ мекардед? дар комментария бинависед. Ва худи сайт албатта ки зидди и хел одамо мубориза бурдаистай ва ман фикри худ чӣ хел гуфта метавонам нисбати хеле гапу кори хетизо. Дар ҳолате ки суратҳои лучи духтарро гуфтагиянд, чӣ хеле ки мо фаҳмидем, гап дар бораи мошенничество нарафтаистай, гап дар бораи он рафтаистай ки духтаро мегӯянд оё ростай роӣ кунем, мақсад рост бошад духтаро роӣ мекунанд. Ягон ҷой безебиш набудай. Хай ба и духтаро ман гуфтанем ки хиро тонсиё суратҳои лучтон роӣ накунем, баъд пага ноид накунем ки да ҳодисативи ғалтидагием. Якум ин моменташ, дуюм ки и да ягон дини мақсад туғри намегирад ки сурати лучи хата бихезит да ҳар ҷо паҳн кунӣ. Ва сеюм он ки хай агар ки ӯ қадар ки мехоҳӣ роӣ кардан, бугӯ аванс роӣ кун аввал барои бовар кардан.
мисол сурати не хеле ним бигӣ, не хеле ним, яъне нимтароӣ ки ё ки ҳар ҷода ҳар чӣ клика роӣ ки бугӯ аванс роӣ ки ба клеора мегирем. Не хай бародаро ма чӣ бугум охи ҳолата и ҳолата ҳам қадар гап гуфта мешавад, тамом ман дига гап надорам. Ва мехонем бародаро хабара дар бораи оне ки оё парвозҳои доимӣ Россия ва Тоҷикистон кушода мешаванд ё ин ки не. Яке аз роҳбарони фурудгоҳи Внуковаи шаҳри Москав изҳори умедворӣ кард ки эҳтимолан дар моҳҳои апрелу май парвозҳо ба самти Узбекистону Тоҷикистон барқарор хоҳанд шуд. Виталий Вентсев, раиси шӯрои мудирони фурудгоҳи байналмилалии Внукова, дар суҳбат бо журналистон 3 март гуфт: умедворем ки парвозҳо бо самти кишварҳои шарқӣ мо дар СНГ пеш аз ҳама Узбекистону Тоҷикистон дубора боз мешаванд. Дар он кишварҳо вазъи эпидемиологӣ назар ба мо беҳтар аст. Шумо медонед ки ин ҷо ҳам вазъ мӯътадил мешавад. Ба ҳамин хотирам умедворем ки дари ин бозорҳо бо рӯи мо кушода мешаванд. Ин бозорҳои бисёр калон ҳастанд, гуфт Вантсев. Яъне ки чӣ хеле ки шунавидем бародаро, ҳамин хел умедвор кардагиай одаморо ки метавонанд ки парвозҳо доимӣ именно ба самти Москва ва Тоҷикистон, Тоҷикистону Москва ва именно бо Узбекистон ҳам дар инҷа гуфта шудагиае ки мумкин ай дар моҳҳои апрелу май боз шаванд. Ва мо бале умедворем бародаро ки раст ки дар ин бора гап рафтеста, раст ки одаморо умедвор кардаистанд, агар дар байни ягон моҳ ҳам рол бозӣ кунанд, всё равно мешавад. Ва ягон хабарое ки мешавад ки ягон датаи дигатон меган ина конкретни ҳуй мешавад, бародаро бовар накунед, ҳозир конкретни дар ягон ҷо гуфтагӣ нестае ки конкретни ҳуй мешавад. ҳатто ҳамин ҳам гуфтаистае ки яъне ки одаморо умедвор кардаистае, конкретни нагуфтаистае, дар инҷа конкретниш нестае. Агар биган конкретна моҳи апрел ҳуй мешавад, бовар накунед, барои ки метавонад рост боша, метавонад ки не. Ва дар охир гап мезанем дар бораи хизмати ҳарбӣ ки чӣ хел бисёри одамо интересоват кардаистанд ва чӣ хеле ки медонем бародаро, аввал ҳамин хел буд ки одамои хондагиҳо 1 сол хизмат мекарданд, одамои нохонда 2 сол ва баъд хабар баромад, пешниҳод ҳамин хел шидагиае ки хизмати ҳарбӣ пулакӣ шавад. Ва то чанд рӯза одамо ҳама бетоқат буданд ки дар бораи пулакӣ шидан шунавидагӣ буданд, но аниқ набуд ки чанд сум мешавад. Ва дар сайт хабар баромад ки яке аз донишгоҳҳода ба донишҷӯён нархша гап мезананд, яъне ки одамое ки хондагиян 1 сол бояд хизмат кунанд ба правилаи пешина и дафар боша 28 000 сомонӣ месупорану 1 соли дигар хизмат намекунанд ва ини билета мегиранд баъди як давраи хизмати ҳарбӣ. Ва бо дар инҷа бо як хабари дига ҳастае ки на самом деле 25 000 сомон метаҳанд одамое ки умуман нахондагӣ на ҳеҷ нестанд. Мисол пешина бояд ки 2 сол хизмат мекарданд, ҳамо 25 000 сомон метаҳанд. Ва ҳамаи гапҳо чӣ дар ин сайти хабарай, чӣ дар дигар сайтҳо ин хабарро то 25 000 то 28 000 сомон гуфтаистанд, ин хабарро чӣ хел баромадаги, яъне ки дар рафти суҳбат оиди ҳами кор, яъне ки ҳозирашда чӣ хел бугум маслиҳата пешниҳоду вариантҳо рафтаистае ва ҳамин хел нархҳо дар ҳамунҷа азвучи чизагиае. Як чиша гуфтан дар кораи бародаро ки ягон таи ҳозир официална қонунӣ тасдиқ шуда имзо шудагӣ нестае, печат задагӣ нестае ки яъне ки ҳамин нарх бояд ҳамин хел рава ва як моҳи дигар ҳамин гап кор бояд ки бирава. Тичани ҳамин як моҳда ҳамаш официална қонунӣ, нархшам ҳамашам покиза меброя, официална ки шид, покиза ки имзо кардан, ҳамин хел бояд шава, ҳамин қадар маблағи муайян. Баъд мо метавонем аниқ бигем ки хизмати ҳарбӣ чанд сум метавонӣ биспорӣ ки хизмат накунӣ ва билети ҳарбита бигирӣ. ҳозираш да бародаро фақат ҳамин қадар гуфта метавонам ки гап рафтаистае дар бораш ва маслиҳат кардаистанд, барое ки ин кори нестае ки бародаро ба як решени кора бикунӣ. ям хелай маслиҳат мекунанд, як нарх мемонанд, мехезанд бо нигоҳ мекунанд, бо обстоятельствара кор бора нигоҳ мекунанд. Мисол у нарх мумкин тугрӣ нагира, бихезанд бо нарх. ҳозир фақат маслиҳат рафтаистае, фақат маслиҳат рафтаистае, официална ягон чиз тасдиқ шудагӣ нестае. ҳозир неми хеле хабарҳо буд бародаро. Дар канал подписатсия накунед, лайк дизлайк намонед, комментария нанависед, видеои гузаштаро тамошо накунед. Ҳамада хайр, то видеоҳои оянда.